Баъд аз санҷиш дар вилояти Суғд, комиссияи кории Федератсияи футболи Тоҷикистон оид ба шаҳодатномакунонӣ ба санҷиши майдонҳои шаҳру навоҳии тобеи марказ шурӯъ кардем. Ва бояд бигӯем, ки мо нахуст тасмим дорем, ки аз шаҳри Турсунзода, аз майдони хонагии дастаи Регар-ТадАЗ, майдони Талко Арена дидан кунем. Аммо қабл аз он дар меҳмонхонаи Ширкент як вохӯрии аъзоёни комиссия бо масъулини дастаи Регар-ТадАЗ баргузор мегардад. Вохӯрии ҳайати комиссияи корӣ бо роҳбарияти дастаи Регар-ТадАЗ дар меҳмонхонаи Ширкент баргузор шуд. Дар ин вохӯрӣ низ суҳбат атрофи омодагии дастаи Регар ва майдони хонагии он ба мавсими нав буд. Бар тибқи гуфтаҳои раҳбарияти клуб, ба мавсими нав омода аст ва ҳамчунин чанд пешниҳоде, ки аз ҷониби комиссияи корӣ ироа карда шуд, қобили иҷро мебошанд. Ин машварата мо имрӯз бисёр масъалаҳои кория бо Федератсияи футболи Тоҷикистон дида баромадем ва ҳамон масъалаҳое, ки барои ояндаи фаъолияти клуби футболи Регар ТадАЗ муҳим мебошанд, ҳамон масъалаҳое мо дида баромадем ва мо пешниҳодҳое, ки аз тарафи Федератсияи футбол дода шудааст, ҳамон пешниҳодҳоро мо ба инобат гирифта кору фаъолият мебарем ва дастаро албатта мо дастгирӣ мекунему и роҳбарияти ширкат доимо ҳамун сиёсате, ки аз тарафи муҳтарам Пешвои миллат, аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди дастгирии ҷавонону оиди дастгирии варзишу оиди дастгирии футбол, ҳамон политикае, ки ҳаст, ҳамон политика мо албатта дастгирӣ мекунем ва дастаи футболи Регар ТадАЗ бе дастгирии ширкат намемонад. Варзишгоҳи Талко Арена, майдони хонагии дастаи Регар ТадАЗи шаҳри Турсунзода. Инак ҳайати комиссия барои дидани майдон ба ин ҷо ташриф овардем. Албатта, итминонамон комил аст, ки ин варзишгоҳ дар ҳолати хеле хуб аст, зеро ин варзишгоҳ яке аз варзишгоҳҳое ҳаст, ки дар ин ҷо хело аз мусобиқоти сатҳи баланд баргузор карда мешавад. Бо анҷоми вохӯрии расмӣ ҳайати комиссия аз варзишгоҳи Талко Арена дидан карда, бо вазъи феълии чаманзори варзишгоҳ ва утоқҳои либос ивазкунии он шинос шуданд. Майдони асосии дастаи Регар ТадАЗ, ки ба Талко Арена мебошад, дар имрӯза шароите, ки чӣ хеле ки мо аз назар гузарондем, корҳои аграрӣ гузаронда шудааст ва камбудиҳо ҳаст, камбудиҳо дида мебаранд, бо дар ҳолати хуб мебошад назар ба дигар майдонҳое, ки корҳошонро бурда истодиянд дар дигар шаҳру ноҳияҳои дастаҳои лигаи олӣ. Чӣ хеле ки худатон дидед, ман бовар дорам, ки ба мавсими нави соли 2023 1 апрел шурӯъ мешавад, ин майдон ба саршавии бозӣ дар ҳолати хуб мешавад. Ба гуфти Амоншоҳ Содатсайров, даста ҳанӯз аз оғози моҳи январ тамринҳои худро оғоз карда, ҳамчунин дар бозиҳои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ширкат дорад. Мавсими имсоларо мо аз моҳи аввали моҳи январ шурӯъ кардем ва дар марҳилаи аввале, ки мо омодагӣ ба мавсими нав доштем, асос ситоди мураббиён ва бо роҳбарии Алиёр Ашурмамадов бисёртар ба тайёр намудани қувваи ҷисмонии футболбозон будем. Ва баъд аз оне ки мусобиқоти федератсияи футбол, Ҷоми Федератсияи футбол сар шуд, мо дар он марҳила қувваи ҷисмониро, яъне ки он чизе, ки дар нақша буд, аз рӯи он нақша кор мекард, яъне ки боз ҳам мо қувваи ҷисмонии бозингаронро давом медодем кор карданро ва ҳам дар мусобиқот баромад кардем. Ва чуноне ки шоҳид гаштед, мо дар марҳилаи аввал, дар зинаи аввал бозиҳоро ба анҷом расондем. То он ки майдони Талко Арена ба мавсими нав омода карда мешавад, машқҳои ҳамарӯзаро Регар дар варзишгоҳҳои гуногун баргузор мекунад. Дар ин майдони худамон мо ҳоло тамрин накардаем. ва иҷозат ҳам нест, чунки мо омода сохта истоем ин майдонро, мо ба мавсими нав омода месоем ва тамринҳои мо дар дигар варзишгоҳҳо ҳаст, ки ҳам дар Душанбе, ҳам дар Ҳисор, ҳам дар майдончаҳои хурде, ки дар шаҳри Турсунзода ҳаст, дар он ҷо мо идома дода истодем. Вохӯрии дигаре, ки дар раванди ин санҷиш баргузор шуд, ин вохӯрӣ бо раҳбарияти клуби марказии варзиши Артиш буд. Инҷо низ масоили мухталифи марбут ба омодагии даста ва мавсими нав мавриди суҳбат қарор гирифтанд. Мутобиқ ба регламенти ҷой дошта, клубҳои лигаи олиро мебояд дар таркиби худ дастаҳои футзал, бонувон ва ҷавонону наврасонро дошта бошанд. Ин масъала низ мавриди гуфтушунид қарор дода шуда, аз ҷониби раҳбарияти клуб ваъда дода шуд, ки фишангҳои ин сохтор дар мавсими нав ҳам боқӣ мемонанд. Айни замон дар майдони хонагии дастаи клуби марказии варзиши Артиш корҳои омодагӣ идома доранд ва ба гуфти Хабир Давлатов, то оғози мавсим ин майдон барои қабули бозиҳо омода мешавад. Чӣ хеле шумо худ шоҳид гаштаед, мо омодагиро барои мавсими имсола барвақттар шурӯъ кардем. Пеш аз соли нави 2023 ба майдон қум ворид гардид, 6 мошини боркаши калон ва дигар доруҳои минералӣ ва ҳамчун утоқҳое, ки барои либоси варзишкунӣ ҳастанд, ба пуррагӣ омода ҳастанд. Даста дар куҷо тамрини худро баргузор мекунад? Барое ки дар ин майдонҳо омодагӣ ҳастанду таъмирҳо рафта истоданд, мо дастаро ба майдони марказӣ, майдони дуюми марказӣ сафарбар намудем ва омодагиҳо дар он ҷо идома доранд. Баъзан аз талаботҳое, ки ҳайати комиссион дорад, имкони иҷро кардан доред ё не? Манзури ман, ки масалан футзал асту таъсиси дастаҳои занона ва кӯдаконаку дорем. Дар нақшаҳои мо ҳастак. Мо имрӯз бо ҳайати комиссион як суҳбати ҷолиб ба анҷом расондем ва кӯшиш мекунем, ки инро амалӣ созем. Мавсими гузашта баъди таърихи тӯлонӣ дастаи Шодмони Ҳисор дигар бора ба лигаи якум баргашт. Албатта, баргашти Шодмон ба лигаи якум барои шаҳри Ҳисор як рӯйдоди калон аст ва ин баргашт пеш аз ҳама бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Ҳисор сурат гирифт. Дар вохӯрӣ бо ҳайати комиссия низ раиси шаҳри Ҳисор кафолати дастгирии ҳамаҷонибаи Шодмон ва омода намудани варзишгоҳи ҷавониро доданд. Албатта, варзишгоҳи ҷавонӣ, ба вижа чаманзори он, андаке ба таъмиру тармим ниёз дорад. Масъулон мегӯянд, то муҳлати муайяншуда тамоми корҳои омодагиро ин ҷо ба итмом мерасонанд. Имрӯз аъзои комиссияи литсензионии Федератсияи футболи Тоҷик ташриф ба майдони Шодмони Ҳисор оварданд. Дастурамале, ки барои майдон дода истоданд, мо ба инобат мегирем. Он камбудиҳое, ки ба мо таъкид карданд, аз қафои бартарафкунии камбудиҳо мешавем. Ногуфта намонад, ки имсол яке аз солҳои таърихӣ дар шаҳри Ҳисор аз самти варзиш, аз самти футбол қайд кунем зарур аст, ки дастаи овозадори Шодмони Ҳисор соли 2022 ба лигаи дуюм бозӣ мекард ва хушбахтона дар лигаи якум роҳхат гирифта, имсол дар чемпионати футболи Тоҷикистон 2023 баромад мекунад. Мо боварӣ дорем, ки дастаро омода мекунем, ки то ҷойҳои намоёнро дар чемпионати якум лига футболи Тоҷикистон бигирем. Дар қиёс ба дастаҳои дигар, дастаи Шодмон замони анҷоми корҳои таъмирӣ дар ин варзишгоҳ макони хуби машқ доранд. Ба қавли дигар, як варзишгоҳи бузурги сатҳи байналмилалӣ дар ихтиёрашон аст. Ҳикматулло Фузайлов, сармураббии Шодмон, мегӯяд, айни замон даста комил мешавад ва бо дастгириҳои мақомоти маҳаллӣ вазифаҳои дар пеш истодаро иҷро хоҳанд кард. В основном мы тренируемся на главном поле, стадион Гисара. Это поле еще не готово, но в основном вроде решили, домашние игры будем принимать на главном поле. На главном? А здесь? Здесь мы играем на выезде, у кого травяные поля, будем за 3-4 дня тренироваться на травяном поле, чтобы играть с командами, кто играет на травяных полях. А как команда уже укомплектована? Ну, на 90% укомплектована. Еще надо усилить опытными игроками, чтобы они поддержали команду, вели игру, потому что вторая лига – это вторая лига, первая лига уже другой уровень. Какие задачи ставятся перед вами? Выход в высшую лигу? Ну, или то, что в данный момент задачу поставили, в ближайшие годы вывести команду в высшую лигу. Мы будем стараться искать игроков, работать с местными кадрами и задачу постараемся выполнить в ближайшие годы. Вохӯрии ҳайати корӣ бо раҳбарияти дастаи Барқчӣ дар Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид. Ҳайати Барқчӣ аслан аз бозингарони мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар таркиб ёфтааст. Бинобар иттилои раҳбарияти даста, қариб тамоми талаботе, ки нисбати баромади даста дар мавсими имсола пешниҳод шудааст, иҷро гардида, даста барои баромад дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум ва чемпионати Осиё омодагӣ дида истодааст. Ба қарибӣ мунтахаб дар мамлакати Беларус дар Ҷоми рушд баромад карда, мақоми сеюмро касб кард. Дар вохӯрӣ бо роҳбарияти клуби Душанбе масъалаи дар куҷо баргузор шудани бозиҳои хонагии даста мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Чунончи маълум, дастаи Душанбе ҳанӯз майдони хонагии худро надоранд ва мавсими гузашта бозиҳои хонагии даста дар майдонҳои шаҳри Душанбе ё Ҳисор баргузор мегардид. Имсол дастаи Душанбе дар лигаи якуми мамлакат бозӣ мекунад ва то оғози мавсим раҳбарият дар куҷо бозӣ кардани дастаро маълум хоҳанд кард. Ба гуфти Чарлз Накути, сармураббии даста, айни замон буҷаи даста тасдиқ шуда, омодагии даста ба мавсими нав идома дорад. Аз рӯи рӯйхати тартибёфта, ҳамаи варзишгоҳҳои дастаҳои лигаи олӣ ва якум, ба ғайр аз варзишгоҳи дастаи Истиқлол, ки айни замон машқҳои дастаҷамъонаи худро дар Туркия баргузор мекунад, дида шуда ва масъулин ҷиҳати рафъи камбудиҳо маслиҳату дастурҳо дода шуд. Дар фарҷом мо бо раиси комиссияи литсензиякунонии Федератсияи футболи Тоҷикистон, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Орунов аз кори он натиҷагирӣ кардем. Шурӯъ аз 1 январи соли ҷорӣ мо кори худро аз шаҳри бостонии Кӯлоб оғоз намудем. Аллакай ин сафари дуюми мо буд ба шаҳри бостонии Кӯлоб, чунки ба ҳамагон маълум аст, дастаи Равшани Кӯлоб роҳхат пайдо кардааст барои иштирок дар бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи Осиё аз марҳилаи гурӯҳӣ. Ва қаблан моҳи декабр низ бо раиси шаҳри Кӯлоб вохӯрӣ доштем ва дар навбати аввал он хоҳиш, он суҳбати мо оиди омода намудани варзишгоҳ буд, зеро агар ки мо ҳамин хел дар назди худ вазифаам гузоштагем ва барои мо ин боиси хурсандӣ, боиси хушнудиам мешавад, ки агар дастаи Равшани Кӯлоб бозиҳои худро, бозиҳо барои дарёфти ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар шаҳри бостонии Кӯлоб баргузор намояд. Лекин ҳаминро бояд қайд намоям, ки барои ба талаботи имрӯзаи Конфедератсияи футболи Осиё ҷавобгӯ будани варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб ҳоло корҳои хеле зиёде ба анҷом расонидан дар кор аст. Чаманзор то андозаи аллакай корҳои аграрӣ ба анҷом расонида шудагӣ аст, қумпошӣ шудагӣ аст. Мо дидем, ки аллакай кӯшишу ғайрату ҳаракат аст, лекин дигар инфрасохтор ҳоли корҳои хеле зиёдеро талаб менамояд. Баъдан мо бо дастаи Ҳосилоти Фархор вохӯрӣ доштем. Дар он ҷо варзишгоҳро аз назар бо роҳбарияти даста, бо мураббиёни ҳама мактаби варзишӣ, ки ба дастаи Ҳосилот алоқамандӣ доранд, вохӯрӣ гузарондем. Қаблан мо чандин боро дар давоми мавсими сипарӣ гашта ва умуман ҳамин солам аллакай бо бевосита бо муҳтарам раиси ноҳияи Фархорам вохӯрӣ доштем ва он ҷо низ бо он талаботҳое, ки имрӯз дар назди дастаҳои лигаи олӣ гузошта мешавад, он ҷо низ корбарӣ карда шуд ва дар давоми, албатта, то оғози мавсим бо бояд чандин корҳоро, хусусан дар варзишгоҳи марказии шаҳри Фархорам низ ба анҷом расонанд. Баъдан дастаи ноҳияи Восеъ буд, ноҳияи Ҳамадонӣ. Мухлисон хуб медонанд, ки дастаи Восеъ, новобаста аз он ки на он қадар ноҳияи калон аст, ду дастаи ноҳияро муаррифӣ мекунанд. Ин боиси хурсандӣ, хушнудист. Як дастаи лига олӣ, дастаи Файзканд, ва дастаи Ҳулбуки Восеъ. Он ҷо низ душвориҳо асосан нисбати омода будани инфрасохтор ҳарф заданмон мумкин аст. Ҳоло ҳозир кори зиёд дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восеъ бояд ба анҷом расонем. Ҳамон ҳам ман фикр мекунам, ки барои ба талабот ҷавобгӯ будани, фақат нисбати талаботе, ки дар назди дастаи лигаи якум гузошта мешавад. Мутаассифона, дар он ҳолате, ки имрӯз варзишгоҳ қарор дорад, баъд аз ислоҳи баъзе ҳатто камбудиҳо, мо фикр мекунем, ки ба талаботе, ки дар назди дастаи лигаи олӣ гузошта мешавад, он ҷавобгӯ нест. Яъне ки дастаи Файзканд, агар ки ҳамаи камбудиҳо бартараф нашаванду ӯ талаботро иҷро карда нашаванд, он албатта мо мефаҳмем, ки харҷи зиёдеро талаб мекунад, мутаассифона, мумкин ки дастаи Файзканд боз бозии хонагии худашро дар варзишгоҳи маркази ноҳияи Восеъ гузаронида натавонад. Лекин бо ҳоло вақт аст, корбарӣ менамоем дар якҷоягӣ. Дар ноҳияи Ҳамадонӣ низ чунин мушкилӣ ба назар мерасад. Чунон ки раиси ноҳия ба мо ваъдаам доданд, аллакай қисми корбарӣ рафта истодааст, либосҳои утоқҳои либос ивазкунӣ аллакай таъмир рафта истодааст, лекин он ҷо ҳам барои гирифтани иҷозати бозӣ корҳои зиёдеро бояд ба анҷом расонанд. Хуб, бибинед, ки дар минтақаи Бохтар як пайки хуб мо дар раванди кор дидем, ки дар он ҷо дастаи Панҷшер метавонад, ки дар як варзишгоҳи хеле замонавӣ ҳамакнун бозиҳои худро баргузор кунад. Хуб, тасмим чӣ шуд? Панҷшер дар ҳамин варзишгоҳи хеле боҳашамат баргузор мекунад бозиҳои хонагии худро ё ки дар ҳамон майдони? Дуруст, Суҳробшо, худи шумо ҳам шоҳиди он будед, ки на фақат варзишгоҳ, балки гирду атрофи комилан инфрасохтори хеле ободу зебо аст, ҷойгиршавиш беҳтарин аст. Бо раиси ноҳия низ суҳбат доштем ва он кас ҳам ба мо ваъда карданд, ки бо мувофиқа ба соҳибмулкони он варзишгоҳ мувофиқа мекунад. Ман фикр мекунам, ки дастгирӣ меёбад. Он нафароне, ки варзишгоҳро бунёд карданд, ва нафарҳои ватандӯстдор, нафарҳое, ки барои пешрафти ҳамин ҷумҳурияи ватани азизи мо беҳад саҳми зиёд, кӯшишҳои зиёд карда истодаанд, ва боварӣ аз он дорем, умед аз он дорем, ки дастаи Панҷшер бозии хонагии худро дар ин варзишгоҳи беҳад зебо, беҳад замонавӣ мегузаронад. Дар ноҳияи Панҷам худи шумо шоҳид будед, хушбахтона имкон пайдо шуд, бо раиси ноҳия суҳбат доир намоем. Унҷа ба мо кафолат дода шуд, ки дастаи Саройкамар дар мавсими имсола ҳунарнамоӣ мекунад, баромад, дастгирӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ низ мешавад. Дар шаҳри Бохтар низ як суҳбати самимӣ доштем бо раиси шаҳри Бохтар. Дар худи варзишгоҳ бевосита аллакай мо имкон пайдо кардем, ки наздик ба наздик ба муҳити корӣ, муҳити корӣ, наздик ба ҳамон ҷое, ки бозиҳо ҳамаҷо бевосита доир мегарданд. Албатта, мо бояд хуб дарк кунем, ки Роҳбари ин он шаҳру ноҳия дар назди худ вазифаи аввалин дараҷа доранд. Аз мо масъулон вобастагӣ дорад, ки боз ҳамун иқдомҳои онҳоро низ дастгирӣ карда, дар якҷоги корбарӣ кунем, то ки ҳамун нақшҳое ки ҳаст, нақшҳое ки дастгирӣ ёфтагӣ аст, ҳамун иқдомҳо ба ҷомеаи амал пӯшида тавонанд. Андаке мушкилӣ, фикр мекунам, ки дар майдони хонагии дастаи Моҳири Ёвон мавҷуд аст. Бале, чун варзишгоҳи, чӣ хеле ки ман гуфтам, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Восеъ, дар он ҷо ҳам корҳои зиёд, аз корҳои аграрӣ сар карда, яъне ҳамвор кардани ҳамун чаманзори варзишгоҳ, ба тартиб овардани худи ҳамун нишастгоҳҳои варзишгоҳ, минтақаи техникӣ, худи майдон, шумо мушоҳида карде ва ҳамин наворҳо ҳам рафта буд, баъзе ҷойҳо обравӣ, ҳамун чи, ҳамун чизе, дренажи ҳамун худи майдон тоза ба ҳозира талабот ҷавобгӯ нест. Лекин ба мо кафолат дода шуд, ки камбудиҳо ҷой дошта низ бартараф карда мешаванд. Дар вилояти Суғд ҳолат чӣ гуна буд? Дар вилояти Суғд дар маҷмӯъ ҳолат нисбати вилояти Хатлон куллан фарқкунанда нест. Айнан он душворие, ки дар вилояти Хатлон ба назар мерасад оиди омодагии варзишгоҳ, дар он ҷо ҳам ба назар мерасад. Дар Гулистону Бӯстон. Бале, дар оиди омодагии варзишгоҳ дар, фарз кардем, шаҳри Гулистон, мутаассифона, ҳоло ҳозир харҷномаи даста ҳоли тасдиқ шудагӣ нест, варзишгоҳ корҳои аграрӣ ҳоли оғоз ёфтагӣ нестанд. Чунин проблема дар ноҳияи Зафаробод низ ба назар мерасад. Тақрибан ҳамин хел вазъият дар Гулистонам ба назар мерасад. Лекин ҳангоми вохӯрӣ бо муҳтарам раиси вилояти Суғд ба мо кафолат доданд, ваъдаам доданд, ки ҳам дастаи Гулистон, ҳам дастаи Равшани Зафаробод имсол дар мусобиқаҳои имсола баромад мекунанд. Боз корбарӣ мекунем дар якҷойгӣ, боз кӯшиш мекунем. Асос ки мо на барои он ки шумораи дастаҳо зиёд шаванд сунъӣ, на барои он ки шумораи дастаҳо, мо имрӯз хушбахтона имкон дорем, ки боз ба вобаста ба талаботу боз интихобам намоем дастаҳоро. Лекин мо мувофиқи дастури муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса ба ноҳияҳои дурдаст дорем, хусусан ноҳияҳое, ки назди сарҳадианд. Ин Сарҳадчи, Ҳамадонӣ, Фархор, аз он ҷумла дастаи Исфара. Исфара хушбахтона баъд аз солҳои тӯлонӣ, фарз кунем, дар Исфара харҷномаашон, харҷномаи ба талабот ҷавобгӯ ва тасдиқ шудагӣ аст ва аллакай, чуноне ки ба мо роҳбарияти даста ва муовини аввали раиси шаҳри Исфара ба мо кафолат дода, ҳамин масъаларо қайд кардан, аллакай дар назди даста вазифа гузошта шудааст, ки ба Лигаи Олӣ роҳхат пайдо кунанд. Дастаи Регар аз харҷномашон тасдиқ шудагӣ аст, харҷномаи хуб аст. Ман фикр мекунам, ки барои шарафмандона муаррифӣ кардани як корхонаи азими ватанамон, Тоҷикистони азизамон, кифоя аст ва худи ҳайати мураббиён ва роҳбарияти даста дар он дар назди худ вазифа гузоштаанд, ки албатта нисбати соли гузашта, ки мисол то сониҳои охирон барои дар Лигаи Олӣ боқӣ мондан мубориза бурданд, албатта тамом вазифаҳои дигар дар назди худ гузоштагианд ва комилан онҳо имконият ҳам доранд, иқтидорам доранд, ки барои дар назди худ вазифаҳои баландтар. Варзишгоҳи хубам доранд. Варзишгоҳи хубам доранд. Бо ҳамин тартиби худи дастаи Шодмони Ҳисорам баъд аз танаффуси тӯлонии, шумо худ шоҳид ҳастед, бо дастгирии бевоситаи раиси ноҳия даста боз ба миёни лига якум баргашт. Дирӯз низ вохӯрӣ доштем. Дар он ҷо он камбудие, ки мо кӯшиш карда истодем, ки дар якҷойгӣ ва худи раиси ноҳияам кафолатро доданд, ки бозиҳои хонагӣ дар варзишгоҳи ҷавонии шаҳри Ҳисор низ баргузор гардад. Чаманзори табиӣ дорад, дар маркази ноҳия ҷойгир аст. Баъзе бозиҳош наметавонанд, албатта, дар варзишгоҳи нави маркази шаҳри Ҳисор баргузор намояд, лекин хуб мешавад, ки варзишгоҳи ҷавониам омода бошад барои бо бо ҳамин баҳона уна обод мешавад. Ободи хуб кардан мумкин аст. Ободи хуб мешавад. Мо боварӣ дорем, ҳамин мешавад, дар якҷогӣ корбарӣ мекунем. Ва дастаи Барқчӣ низ худи ҳамин рӯз омодагишон хуб аст, ҳарчанде ки ҳоло ҳозир харҷномашон тасдиқ наёфтааст, лекин мо боварӣ дорем, ки ширкати холдинги Барқи Тоҷик чун ҳама соло дастгирӣ мекунад. Ва ба ҳамагон маълум аст, ки ин даста аз ҳисоби дастаи ҷавонони то 17 солаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати онро пурра кардагиаст. Барои инҷа боз масъулият боз зиёдтар аст, яъне онҳо на фақат як ширкати барқи тоҷикро муаррифӣ мекунанд, балки он барои омодагии хуби дастаи 17-солаи ҷавонони Тоҷикистон мусоидат мекунанд, ҳунарнамои онҳо дар лигаи якум. Инҷо фақат як дастаи Истиқлол бо он ки аз санҷиш нагузашт, иллаташ чи аст? Ако бояд ҳамеро қайд намоям, ки зарурияти санҷиш ҳам нест. Қариб, бале. Агар рӯи рост гап, зарурияти санҷиш ҳам нест. Дастаи Истиқлол яке аз дастаҳои пурқуввати Осиёи Марказӣ гӯям, на фақат Тоҷикистон, Осиёи Марказӣ гуфта метавонем. Шояд клубе ҳаст, ки ба ҳама талаботҳои футболи замонавӣ ҷавоб мегӯяд. Ҷавобгӯ ҳаст. Манзури ман на команда, балки клуб аз лиҳози сохтор. Ҷавобгӯ ҳаст, омода ҳаст. Ҳамаи мо аллакай иттилоъ дорем, ки то чӣ андоза аллакай дастаи Истиқлол омодагии хуб дида истодааст. Ҷалби мураббиёни шинохтаи на фақат дар Тоҷикистон, балки берун аз он, дар Федератсияи Россия, Игор Геннадьевич Черевченко, мисол, таҷрибаи бой дорад, Юрий Батуренко, ҷалб кардани бо мутахассисҳои иловагӣ ҳаст дар соҳаи тиб. Ин нишонаи он аст, ки даста омодагии хуб дида истодааст, омодагии ҳаматарафа, то ки чун ҳар вақта Варзишгоҳ ҳам ки маълум дигар. Варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе аст. Омодагии хуб дида истоданд. Умед аз он дорем, ки дар бозии қаҳрамонҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё чун ҳар вақта шарафмандона ватани азизи моро муаррифӣ мекунанд. Ҳозир дастаи Истиқлол дар машқҳои дастаҷамъонашон дар Туркия гузашта истодааст. Баъд аз баргашти онҳо, рӯзҳои аввали моҳи март, мо албатта бо чун ҳамасола бо вохӯрӣ доир менамоем. Лекин шумо дуруст қайд кардед, ки дар маҷмӯъ омодагишон хуб аст, оиди ҳуҷҷатгузорӣ, оиди ҳамаи талаботҳо ҷавобгӯ аст. Ба ҳар ҳол, чун ҳамасола мо вохӯрӣ навбати худро низ доир менамоем, боз аз нақшаи онҳо бохабар мешавем, бо албатта бо корбаримон идома меёбад. Бисёр хуб, ташаккур мекунем аз шумо ва умедвор ҳастем, ки шумо дар тӯли 20 рӯз қариб як кори хеле мукаммалеро анҷом кардед, ки албатта натиҷаи он баъд аз як моҳ рӯшан хоҳад шуд, ки клубҳои мо, дастаҳои мо, варзишгоҳҳои мо то кадом сатҳ ба мавсими нав омода шуданд. Барои ин суҳбат барои шумо изҳори сипос. Дӯстони азизу арҷманд, хотиррасон мекунем, ки комиссияи кории Федератсияи футболи Тоҷикистон дар тамоми ҷумҳурӣ як санҷиши худро, санҷиши тавсиявии худро аниқтараш, доир карданд ва мо аз он натиҷагирӣ кардем ва ин натиҷагирӣ бо суҳбате бо ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Орунов анҷом мешавад. Дар ҳамин ҷо барномаи Футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.